дар дуюмин рӯзи чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо дар толори маҷмаи ҳумои шаҳри Тошканд аввалин варзишгари тоҷик андари майдони рақобат шуд. Эмомалӣ Нуралӣ буд, ки дар вазни то 66 кг дар даври якум озод буда, дар даври дуюм бо варзишгари кишвари Куба Орландо Поланко ба қувваозмоӣ пардохт. ин ҳарифи Эмомалии тоҷик бо таҷриба буда дар Гранд-слеми Абу-Даби соҳиби ҷоиза шуда буду ба паҳлавони тоҷик муқобилияти шадид нишон дод ва вақти асосии нерӯсанҷӣ барои ду ҷониб бидуни имтиёз ба анҷом расид. дар вақти илова шуда бошад, Эмомалии тоҷик фишорашро ба ҳариф бештар намуда боис гардид, ки Орландо соҳиби ду танбеҳ шавад ва тақрибан 3 дақиқаи дигар бо ҳамдигар нерӯ санҷиданду дар ниҳоят бо имтиёзи вазари Эмомалии Нуралӣ соҳиби имтиёзи тиллоӣ шуда, пас аз бозбинии навор пирӯзӣ насиби Эмомалии тоҷик шуду ӯ ба даври баъдӣ роҳ ёфт. дар даври сеюми рақобатҳои вазни то 66 кг Эмомалии Нуралӣ, ки якумин бор аст дар миёни калонсолон баромад мекунад, бо қаҳрамони олимпӣ ва ҷаҳон ва яке аз номзадҳои асосии чемпионати ҷаҳони имсол дар шаҳри Тошканд Абе Ҳифумаи ҷопонӣ ба нерӯсанҷӣ пардохт. албатта Эмомалии Нуралӣ ҳам қаҳрамони ҷаҳон миёни ҷавонон мебошад ва таҷрибаи кофӣ дорад, аммо дар ҳар сурат рӯ дар рӯ шудан бо ситораи ҷудои ҷаҳон ва ҷопон, ки соҳиби ин риштаи варзишӣ мебошад, кори содае нест. дар ҳар сурат Эмомалии Нуралӣ давоми 2 дақиқаи нерӯсанҷиаш дар муқобили қаҳрамони олимпӣ рақобати сазовор нишон дода, ҳарду ҳам соҳиби яктои танбеҳ шуданд. дастпарвари ҷудои тоҷик дар дақиқаи охири вақти асосии нерӯсанҷӣ ҳамчунин ҷароҳат бардошт, вале рақобатро идома дод. ҳамин тавр рақобати миёни ду карат қаҳрамони ҷаҳон миёни калонсолон ва қаҳрамони ҷаҳон миёни ҷавонон ба вақти иловагӣ ва имтиёзи тиллоӣ кашида шуд. дар вақти илова шуда ҳам довталаби асосии ин вазн натавонист аз варзишгари тоҷик имтиёз ситонад ва мухлисони ҳозир дар толор барои истодагарӣ ва рақобати арзандаи навниҳоли ҷудои тоҷик дар баробари ситораи дурахшони ҷудои ҷаҳон кафкӯбӣ ва аз ӯ дастгирӣ мекарданд. рақобати паҳлавони тоҷик ва Абе Ҳифума ба дарозо кашида, ҳамин тавр Абе натавонист аз Эмомалии Нуралӣ имтиёз бигираду довар сеюмин танбеҳро ба паҳлавони тоҷик дода, аз миёни ин ҷуфт Абе Ҳифумӣ ба даври баъдӣ баромад.